салом дӯстони азиз, барои шумо пешниҳод менамоям тарз тайёр кардани хамир барои сосиска. барои мо дар кор аст оби шира гарм, намак ҳамроҳ мекунем, дрожжа ҳамроҳ мекунем ва камтари дигар орд ҳамроҳ мекунем. мемонем ки дрожжаи мо дам кунад. баъди дам карданаш равған ҳамроҳ мекунем ва ками дигар шакар ҳамроҳ мекунем. хамирро мешӯрем. хамири мо бояд на сахт бошад, на мулоими паст. мемонем ки расад. дар муддати 1-ним соат хамири мо мерасад. баъди расиданаш тунук мекунем. бо ҳамин тарз мебурему мепечонем.